инак боз як силсила филми нав тақдим من اجازه گرفتی این ژاکت رو پوشیدی؟ силсила филме ки ҳар як лаҳзаи он пур аз ҳазлу шӯхӣ ва хандаю шодӣ. خجالت نمیکشی مردی که بیشعور بمیره پسرم. شوخی‌های نمکین و ҳазлҳои рӯдакам. یادت افتاد بیای؟ اینجا اردوه. гоҳ хандаю бозӣ ва гоҳ тарбияти филме ки аз он як ҷаҳон ғизои маънавӣ мегиред. тамошо кунед силсила филми ҳаҷвии нав. برپریدم چون من تو رو ишқи деҳотӣ дар телеграм-канали Fayzrez TJ. салом алейкум ҳаводорони филмҳои масакавӣ ва филмҳои тарбиявии мо. агар шумо хоҳед ҳар рӯз филмҳоро бо сифати баланд ва зиёдтар дастрас намоед, пас ба телеграм-канали Fayzrez TJ обуна шавед. барои обуна шудан ссилкаро дар поёни видео мегузорем.